Салом алейкум бародаро ва ховарои меҳрубон. Бо дастгирии ҳамаи шумоён имрӯз якта хола будем, ҳамои рафта хабар мегирем, ҳозир як харид кунем. дар ин давра ҳатман то охира бинтон. касе ки аз навигариҳои мо бохабар набошад, ҳатман дар омада видеоҳои мои бинтон, лайк ва делитса, комментарияро ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. Аммо как всегда ҳамаш 40 самон вообще твори кунем. Без картошки. Бехи чанд пул? Чанд шо? Шкелам. Язам шкелам. Нема ҳафт кило бистам. Нема ко. Что фотоиш? Ҳозир хона шуда нишон медиҳем. Анча шароитоншон ваз бемудааст. мана бо дастгирии ҳамаи шумо бародару ва ховарои меҳрубон мана омадем ҳамотон ба ҳазор раҳмати калон. ҳозир худашон набудиям. ҳозир худашон набудиям, камтар қоида бисим худохат ҳозир худашон бигӯям. барои ҳамаи шумо мусофиранго як дуо мегирем. сӯма баъд мо меравем. ҳатман видео то охир тамошо кунед. мо анча қоида истодем. холам номдан ба ҷои холам духтарашон миннатдорӣ мерасонам ба ҳамаи шумо. ман ҳозир дар ин хона медарам. бинитон хонушуна худотон бисёртон. касе ки хайрхоҳ бошад бар рӯи экран номери карти мо ҳаст. ин хайр кардан маҷбури нест дӯстон. касе метавонад хайр кунад. Tani jonaton sağ şad, xayr olsun. Xudo birodarlar shuni tani jonaton sağ. Ne başkanın arzusu benim, arzu Xudodan benim, zan başkanın arzusu benim. Sizin yakışan niyeti tam rastiyet. Xudo size talam kılsın. Musafirangi oyam. این با دستگیری مسافرانگی هم خیلی کارهای خیر کردیم. رحمت منبع. تنی جانتون ساختن مورسیانگوام. تن جانش ساخت کنه. لین جان باشد لین تناشون ساخت کنه. سلامت باشن. تن جانشون ساخت کنه. دادای نبینه. آمین الله اکبر. رحمت الله. ولی آرزو بخش کنید ببینید. آن خیر کسی بشه. داشت محمد برکت بیار. رحمتی کنم.